олами ҳайвонот. имрӯза мавзӯи мо яке аз намояндагони синфи ширхӯрон баҳмут ё ин ки бегемот мебошад. аз ҷиҳати биологӣ баҳмут ба типи хордадорон, зертипи сутунмуҳрадорон, синфи ширхӯрон ва ба қатори ҷувсумон дохил мешавад. баҳмут ҳайвони обӣ буда, номи илмияш ба ҳарфи юнонӣ аспи ёбоӣ мебошад. дар байни ширхӯрони хушкигард танҳо филҳо аз баҳмутҳо андозии калон доранд. баҳмутҳо аз ҷиҳати вазн ба каркаданҳо рақобат доранд. одатан намояндагони муқаррарии баҳмутҳо то 1,6 тонна ва намояндагони гигантии онҳо то 4 тонна мешаванд. дарозии баҳмутҳои калон метавонанд то 5 метр шаванд ва баландии онҳо бошад то 1,5 метр мешавад. вазни сари баҳмутҳо метавонад аз 4 ҳиссии вазни умумии баданро ташкил диҳад. аз ҳама дандони поёнии баҳмутҳо хатаровар буда, он то 6 сантиметр дарозӣ ва то 3 килограмм вазн дорад. баҳмут ҳамагӣ 44 дандон дорад. баҳмутҳо асосан дар африко зиндагӣ мекунанд. бо вуҷуди вазни хеле зиёд, боз баҳмут метавонад дар 1 соат то 48 километр медавад. аҷибаш дар он аст ки бо вуҷуди вазни зиёд доштан, дар об ҳам онҳо хеле нағз шино. бисёр баҳмутҳои нарина барои афзоиш кардан байни худ задухӯрдҳои зиёд карда ба якдигар осеби калон мерасонанд. пӯсти баҳмутҳо хеле ғафс аст, аммо бо вуҷуди ҳамин қадар ғафс будан ҳиссиётро хеле хуб дарк мекунанд. об баҳмутро танҳо аз гармӣ озод намекунад, инчунин аз ҳашаротҳои зараррасон низ озод мекунад. баҳмутҳо қобилияти аз 5 дақиқа зиёдтар нигоҳ доштани нафасгирро доранд ва бо ин восита дар зери об ҳаракат карда метавонанд. узви бинӯӣ яъне чашм дар баҳмутҳо суст тараққӣ карда, узви сомия яъне шунавоӣ хеле хуб тараққӣ кардааст. баҳмутҳо якта бача мекунанд ва то 1 солагӣ шири модарро мехӯранд ва баъд аз ба алаф мегузаранд. аз 6 солагӣ баҳмут аз модараш ҷудо шуда алоҳида зиндагӣ мекунад ва онҳо дар 20 солагӣ ба балоғат мерасанд ва умуман 40 сол умр мебинанд. баҳмутҳо дар як шабонарӯз то 50 килограмм растанӣ мехӯранд. барои ин қадар ғизоро дар як рӯз дарёфт кардан, онҳо чандин километр роҳро тай мекунанд. баҳмутҳо ба бисёр тимсоҳон ва шерҳо, ки ба сарҳади онҳо халал мерасонанд, осеби калон мерасонанд. баҳмутҳоро дар африқо шикор мекунанд, зеро гӯшти он хеле бомаза аст. аммо ин ҷонвар барои инсон хеле хатарнок буда, одамро куштанаш низ мумкин аст. баҳмут назар ба шеру палангҳо ва дигар даррандаҳо одамро бисёртар мекуштааст.
ҳамватанони азиз, ин буд дар бораи баҳмут ё ин ки бегемот аз синфи ширхӯрон. ба канали олами ҳайратангез подписатсия кунед, лайк монед, то ин ки аз видеоҳои навбатӣ огоҳ гардед. зиндаву саломат бошед, дар паноҳи яздони пок бошед.